дар ҳақиқат дар ҳар як шаҳру ноҳияҳои мамлакат боғи фарҳангӣ фароғатӣ барои сокинон яке аз ҷойҳои фароғативу истироҳатӣ ва сайру гашти оммавӣ мебошад. имрӯзҳо ки дар тамоми минтақаҳои мамлакат созандагиву бунёдкории иншоотҳои бузург бахшида ба ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон муташаккилона ҷараён дорад, мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳияи Шаҳринав низ тасмим гирифтанд боғҳои шаҳракро таҷдид намоянд. То имрӯз барои сазовор истиқбол гирифтани ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон сокинони меҳнаткашу сарбаланд ва баъори ноҳияи Шаҳринав чандин иншоотҳои ҷашниро гӯем ки ба истифода доданд, якдилона дастаҷамъона ва яке аз анамун иншоотҳо имрӯз дар он кор ҷараён гирифта истодааст. Ин боғи фарҳангию фароғатӣ аст ки ин замон сокинони баруманди ноҳия ҳама якдилона меҳнат карда истоданд ки ин иншооти бисёр бузург ва муҳимро барои истифода қарор бидиҳанд. Ҳадафи ҳамаи мо аз ин ба ҳам омаданҳо ва аз ин ҳама кӯшишу талошҳо истиқболи арзанда аз ин ҷашни бошукӯҳ, яъне ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. ҳамчунин гирду атрофи ин боғи фарҳангии фароғатие ки масоҳати 2 гектарро ташкил медиҳад, аз тарафи корхонаи манзилию коммуналӣ, идораву ташкилот ва шӯъбаи ҳифзи муҳити зисти ноҳия садҳо гулҳои ороишӣ, дарахтони ҳамешасабз шинонда шуда ва зери дарахтон нарм карда мешавад. аз идораи меъмории назди мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳияи Шаҳринав иттилоъ медиҳанд баҳри дар сатҳи баланд пешвоз гирифтани ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон зиёда аз 300 иншооти хурду бузург ба нақша гирифта шуда то имрӯз симхонаҳои иловагӣ, дуконҳои хизмативу маишӣ ва майдончаҳои варзишӣ ба истифода дода шуданд. дар бораи амалигардонии амри президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз 22 майи соли 2018 бо мақсади омодагии ҳамаҷониба ба ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҷамоати деҳоти Чуст нақшаи чорабиниҳо таҳия гардид. дар нақшаи чорабиниҳои ҷамоати деҳоти Чуст 43 иншоотҳои ҷашнӣ ба қайд гирифта шуд ва ғайр аз 43 иншоотҳои ҷашнӣ 37 иншоотҳои ҷашнии иловагӣ низ ба қайд гирифта шуд. мо мардуми сарбаланди ноҳияи Шаҳринав кӯшиш менамоем ки ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистонро бо як дастовардҳои назаррас пешвоз гирем. бо мақсади фароҳам овардани шароит барои фароғату истироҳати сокинон бахусус кӯдакон дар ин боғи фарҳангу фароғатии ноҳияи Шаҳринав чархофалакҳо ва дигар воситаи дилхушии кӯдакон насб карда шуда то ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон мавриди истифода қарор мегирад.